салом дӯстони азиз, рӯзи ҳаматон ба хайр бошад. хуш омадед ба канали ман. имрӯза кори ман оғоз шуд. ҳозир соат пашти 12 шудааст. ман аллакай ҳама борома сабират карда шудам. ҳозир ҳамаша отправит мекунам. бо дархости шумоён бисёри одамо менависанд ки монда савдо нест гуфта. савдо набуданаш ин фақат аз ҳамин сабаби карточка товар пур кардани шумо аз вибери товари шумо аст. агар дар баҳор шортику футболка ё хе чизо гирифтагӣ бошед, агар ҳозир 80% сезони ин хе товаро аст. духтаро лучше боротона каждый сезон ба нав када иститон. фақат амин ждат накунитон ки кай ба амин бори харидагима фурӯхта тамом мекунам, баъд бор мехарам гуфта. ҳар моҳ ҳар сезон ба борои сезони харитон агар нақ савдо мешад. худоро шукр, алҳамдулилло, ман ҳозир склади ФБС вообще успед накадостям. гапа росташ дута магазинма вообще стоп ба мондагӣ. ҳозир сета магазине ки ин аз ҳама бисёртарин товар заказ меомад, ҳамон ки ҳозир кор кадостям бо як 3-4 магазинома ҳамаша ман стоп ба мондагӣ. склади ФБОваям товар гифта омдагӣ чанд рӯз мешад ки упаковка када додам ба вақтам намерасад. бо ғайри ин кор дигар корои ман ҳаст. духтаро ман ҷози ин як магазина полни сабират кардам. ҳозир бурда метиям, баъд боз дум склада буда отправитка мекунем. барои ҳамин духтаро савдо ҳаст аз онанда. бисёриҳо мегӯянд ки савдо нест ё ки мо фалонива рафта хондем, ихе накадан ухе накадан. ин аз ягон кас вобаста нест, ин аз худи шумо. манач хеле ки дидостон ман ози ки хонима як хонаки ки ҳаст духтаро полни борама хонава намебиёрам. склад ба мемонам, боз ман мехе ҳар рӯз 5-6 коробка гиром мебиём. ҷош омадост ки дар як рӯз мо ҳозир 3-4 коробка сезони обуфои фурӯхтост. пеш аз товар вибер кардан ҳеҷ вақт саросима нашавед духтаро. якум аз она валбреса конкурентҳоя даромада бинед. он чизе ки шумо харидорӣ менамоед, бинед ки конкурентҳо чанд сумӣ фурӯхтосиянд, шумо чанд пули оптови харидосед, чанд пул мемонед. ҳамаша пеш аз харидан бояд аз назар шумо гузаронед. ҳозир ман инҷо боз як склада товариша сабират карда шудам. ҳозир боз якта дигар мондагӣ. баъди ин мана склади ФБО ва наканиста имрӯз дастам мерасад. буда додан дар кор ин товароя. агар вовремӣ буда натидагар товар рейтингаш паст ба мефурод. баъд инҳои бо топ провадан хеле душвор аст. боз реклама харидантон дар кор, боз пул сарф мекунед. барои ҳамин ҳама вақте ки склади ФБО кити кор мекунед, ҳаракат кунед боратон тамом нашуда, бояд шумо боз товар загрузид кардан ба мезоролик. ман 2 маротиба прямо китаи гирон загрузид кардагӣ ФБО ва нағз мебуравад. ҳозир заказ заявка парафтагӣ не ки ин сали дер меоянд. ман бехабар мондам. ина просто ман аз давод қимат бошадам барое ки рейтинги товарон паст ба нафурод. рафта ҳамин хе коробкаҳош даридагӣ бошадам, харидам. боз ҳаминам 2 намудаш аст духтаро. як намудаш просто пластилини паставканда, дуюмаш стеклани. ин конечно вазн метиҳад. ман стеклани ваянда фигуранда будагиш, контейнеранда будагиш вазн метиҳанд. барои ҳамин вақте ки чиз харидорӣ мекунед, ҳама вақт бо эътибор бошед. вақте ки либос мехаред, дарунои чокаша бинед. вақте ки товар барои хона ё барои кухня мехаред, бояд кушода бинед. ҳозир дар инҷо ман чанд донаш шикастагӣ баромад. ман чунки саросима харидам, ҳамаша кушода шидам, ба вақтамам набуд. ҳозир кам бошадам. ҳамин товароя ман 64 донами ҳамихе ёфтам тамом. 60 донаша ФБО ва мепартом, бо як камутон 3-4 дона барои авито гирам мемонам. авитоваям нақ савдо шудааст. духтаро авитова
ягон хел документ дар кор нест, аз авито сар кунидан мешавад. Не обязательно шумо барои аз он ба кор кардантон ё ки валбрес ба кор кардантон дар амин авитоям чӣ қадар амин меҳнат мекуниду ранги амин аз он ба реклама ва сад метид авитоям ҳамихе сати дагар ҳамон қадар харидоро ёфт мешавад, пайдо мешавад, фурӯхта метунед. имрӯз бояд ҳамин мезо ролик ва шапкае упаковка карда буда доданам дар кор. Ман уже заявка парафтагии склади ФБО ва шапкаи упаковка кардам ба успед намекунам, оза отменит мекунам. Просто мезо ролика буда метиям складба будан барои ман проблема не, чунки склади ФБО ҳамин наздики худа монда як 20-25 минутара пиёдаям дода мешавад. озираш ба иншабаш ба дастам намерасад. ҳозир баъди ним соат бо 3 ученица гифтагии қативаҳо онлайн дарс мегузарам. дӯстони азиз, агар шумоям хоҳиши аз хона нишаста кор кардан хоҳед, агар марҳамат дар поёни комментария номерои телефонама закрепид мекунам, муроҷиат намоед. фақат барои занҳо, духтарои азиз, амихе аз хона мешинед, як бор упаковка мекунед. агар ҳамин склади ФБО ки кор кунед як рӯз вақтатон намегирад, бор бимеред мебиёред, упаковка мекунед, бурда метед. яки ҳар рӯз аз ҳамин телефонатон шида управлят карда мешинед, фурӯхта пул худаш мебиёд. ученицаҳои ман аз тамоми регионҳои Москва ҳастанд. баъзеҳошон омада худашон товар харида наметонанд, аз сабаби раҳдур буданаш заказ мекунанд аз ҳамин рынки Садовод, Люблино, Южни ворота, аз прямои аз Китай ёки аз Турсия бошад, агар заказ карда ҳамаша формит карда доставка мекунам, ман худам мекунам. нашод товар харидорӣ кардан духтаро вообще переживат накунедтон. ана инҷа ҳозир ман 3 коробкава тақсим карда шудам, ҳастеш ба 20 донагӣ. бояд скотчи заткати коробкаи полностью клей кардан дар кор. пеш аз коробкаи сахт кардан бояд амихе болош ба коробка мондан дар кор. кардон дар склад канцелярни ножкати мекушон. агар ҳамон вақтан диги коробка намонед, баъзе товаратонам агар пакеташа бурда монанд, уже ваҳо брак ба мепартон гашти намебиёд шумова. аз ҳамин сабаб вақти упаковка кадосагиндаям бояд хушро сахт карда скотч кардан дар кор, коробка мондан дар кор, ҳамин ҷое ки мекушодагишба. вақте ки кушон якум амихе коробка зашад мекунад товаратона, брак намебурад. ана амихе коробкаҳое ки штрих-кодаш ҳаст, ман коробкаҳои истифода бурдагӣ истифода мебарам. не обязательно коробкаи нав харидан. агар коробки истифода бурдагинда штрих-кодаш бошад, агар штрих-кодаш обязательно амихе нест мекунед, тоза мекунед. агар штрих-кодаша монед, агар нито мебурорад товаратон, может приём намекунанд складба. аз ҳамин сабаб чӣ қадар ки коробкатона нағз упаковка кунед, ҳамин қадарш барои шумо фоидаовар аст.